Бо як намуди мебели дигара нишон метиҳем. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯанд. Фақат дар инош, духтаро, обзор мекунам. Нарх навора, чуноне ки гуфтем, ай савдогар мегирен. Анаи дивана фасониша бинен, аҷоибот. Нарх наво ай 5000 сомон то 15 000 сомона мебел доранд. Гуфтем, доставка дохили шаҳр ройгон, доставка, установка бепулай, метонен даромада заказ кунед. Ин мебела калониша бинед, духтарако, аҷоибот, калони бад паҳмай хонаи ҳавлигида аҷоиб мебироя. Бо иҷода не хелеош ҳастай. Иҷа расцветкаҳои мебелашон ҳаст. Дар асл, чун ҳар вақта дар оина аввал худам меом тарафти наворум. Ана и мебеле ки нишон додем, ира диванша, ира бинед, чӣ хел хушрӯай. Поёнаш бо шкафчик, как сандуқ, сандуқ гӯем, хато намекунем, дора. Хай, одиё тайёр нестанд, духтаро, ба ҳамн хотир тагаш ваяй, холияй. Биёд, даруни иша мекушоем. Мана полкошкати даҷа сафед, серый, бежевый, зарди рӯшан, молочный, яъне чанд расцветкош будай. Чуноне ки гуфтем, нархнаво аз 5000 сомон то 15 000 сомона мебел доранд. Баъд, духтаракон, мебели як одама дора. Нигоҳ кунед, барои одамое ки танҳоҳанд ё ки кӯдакошонда, ё ки як падари бемори, модари бемор доранд, як нафара ҳай, метавонед айни мебелако заказ кунед. Иш фанера хушрӯгиша бинед, бовар кунед, оинаи даппа тайёр. Хонада дига оинаам дар кор нест.